ҳама тарафа даст биёрад. кӯшиш кунем ки солҳои наздикда ки командаи мо дунёда муаррифӣ шад, не ин ки осиё, дунёда муаррифӣ шад, ҷаҳонда муаррифӣ шад. ана барои мин байналмилали баъди шумо 23 сол мо буромад, баъди ҷоҳон расо мо буромад. ин хуб аст. ҳозира техника ва бозии шумо аз командаи аввали Истиқлол 100 баробар беҳтар аст. 100 баробар беҳтар аст. фаҳмидем охир? ягон мушкилӣ доред? ягон проблема аст? нест. танҳо ҳамин. рафтин машқ, тамрин, дигар. ба ёд биёрем ки аз бризаи саркарда ҳама мардум ҳозир хушу гӯш шумо даст. чӣ мекунад? ором. оромона ин кадом